бағал меҳр ва бо як сарзамин дӯстдорӣ дуруд мегӯем ба бинандаи азизи телевизиони Баҳористон ва қабл аз ҳама пешвозу истиқболи боз як субҳи гуворои диёри азизамон Тоҷикистонро бароятон муборакбод мегӯем ва бошад ки ана ҳамин субҳ бароятон хушбахтиҳоро пай дар пай биёрад ва танҳо дар зиндагиятон шуморо комгориҳо дунболагир бошад. чун бинандаи азиз оғози субҳ ҳаст, ҳар яки мо мехоҳем ки дар субҳгоҳон табамон албатта ки болида бошад, то ки дар пеш мақсадҳои истодаро ба хубӣ ба сомон расонида бошем. пас биёед сароғоз бо ҳам як сурудро мешунавем ва бозам қувваву нерӯ мегирему албатта дар ин макони зебо барномаро идома медиҳем. хуб, суруд омодаи пахш аст, бо ҳам мебинем. дар давоми рӯз худро бардаму солим эҳсос кардан ва дар давоми рӯз албатта ба муваффақиятҳо ноил гаштан ин аз субҳи ҳар яки мову шумо дӯстони иззатманд вобаста аст. чун агар мо дар субҳгоҳон ғизои солим истеъмол мекунем ва ба машқҳои пагоҳи рӯзӣ яъне машғул мешавем, ин метавонад ки бадани моро то дер боз солим нигоҳ дорад ва албатта дар давоми рӯз мо худро бардам эҳсос намоем. ва айни замон дӯстони иззатманд барои он нафароне ки хӯрдани таомҳои лазизро дӯст медоранд ва махсусан барои бонувоне ки яъне барои аҳли оилаашон хӯрданиҳои лазиз омода мекунанд, мо бахши субҳонаро албатта пешниҳод менамоем. ман аз тавассути тамошои ин саҳифа бонувони кадбонии мо боз аз тарзи тайёр намудани як хӯрдании дигар барои аҳли хонаводаашон бархурдор мегарданд. хуб бонувони азиз, зуд қаламу дафтарҳои хешро мегирему пай сабти дастурамал мегардем. ин саҳифа омодаи пахш аст, бо ҳам мебинем.
صبحتان بخیر و شادی باشد تماشابینان همیشگی تلویزیونی بهارستان. بخش صبحانه است منظور شما. این صبح ما تصمیم گرفتیم بهر شما چنین شیرینی زیبا و بالذات را آماده سازیم. سر اول در ظرف 70 میلی لیتر روغن رستنی، 1 دانه تخم و 70 گرم شکر انداخته آمیخته میکنیم. باز کمی نمک و کمی مواد خوشبو کننده اضافه نموده آمیخته میکنیم. بعداً 200 گرم آرد و 2 قاشق خاکای کاکائو همراه کرده آمیخته میکنیم. ما چنین خمیر را به دست آوردیم. خمیر ما را به شکل سقاچه ها در آورده آلوده شکر میکنیم. بعداً با چنین قالب آن را به شکل می درآوریم. شیرینی های ما را در داخل ظرف تفدان گذاشته در مدت 20 دقیقه میپزیم. برای باز هم زیبا و بالذات تر شدنشان به گرد شیرینی هایمان اول قیام شیر مالیده بعداً با خاکای کاکائو روی پوش میکنیم. ببینید شیرینی های ما چی خیلی زیبا شدند. بینندگان عزیز، شیرینی های ما برای صبحانه آماده شدند. شما نیز می توانید از این دستورالعمل استفاده برده برای اهل عائلتان آماده سازید. چون شبکه دوست داشتنی بهارستان شبکه عائلوی میباشد، ما کوشش مینماییم که بخش و سوژه هایی که در برنامه صبحگاهی صفای سحر جای میکنیم نه به کودکان و نورسان بلکه به تمام اهل عائله خوش آمده باشد. هر گاهی که ما بخش و سوژه آماده مینماییم، هیچگاه کودکان و نورسان و دوستریکان از مد نظر ما دور نمیمونند و ما کوشش مینماییم که همان بخش و سوژه هایی که آنها میپسندند زیادتر آماده و پیشنهاد آنها گردانیده باشیم. و یکی از سوژه هایی که در برنامه صبحگاهی صفای سحر جای دارد و کودکان و نورسان بسیار آن را میپسندند، این افسانه روز میباشد. و عین زمان دوستریکان عزیز، این صحیفه آماده پخش است. خوب با دقت تماشا مینماییم و باز هم یاد میگیریم و از خود میکنیم یک افسانه جالب دیگر رو. سلام بینندگان عزیز، با شما هستم عزیزه فیض‌الله‌ова. در بخش افسانه روز. افسانه امروزه ما نام دارد خسیس. بود نبود یک مرد بود. مرد چنان بای و ثروتمند بود که حتی مالهای خود را برای فرزندانش صرف نمیکرد و دلش نمیشد، چون که وی خسیس بود. هنگامی که فرزندانش را به بازار روان میکرد،
фарзандонаш маводҳои хӯроквориро аз бозор харидорӣ карда меоварданд, вале хасис ними он маводҳоро гирифта дигарашро ба бозор бурда мегуфт ки ин молҳои шумо кӯҳна шудааст ва пуламро баргардонида диҳед ва молҳоятонро гиред. ҳамин тавр хасис пулҳои худро аз фурӯшандаҳо мегирифт ва боқимондаи молҳое ки вай аз он ҷо гирифта буд онро истеъмол мекард ва хӯрок пухта ба фарзандонаш медод. ҳатто дилаш намешуд ки як зарраи пули худро барои фарзандонаш сарф кунад ва фарзандонаш чизҳои кӯҳнашудаи ҳамсояҳоро мепӯшиданд. рӯзе аз рӯзҳо хасис аз хонаи худ ба берун мебарояд ва дар роҳ бо як пирамарде вомехӯрад. пирамард ба хасис мегӯяд: имшаб ту ба хоби ман даромадӣ. хасис дар ҳайрат меафтад ва мегӯяд: ман ба хоби ту даромадам? пирамард ҷавоб медиҳад: бале, ман хоб дидам ки аҷдодони ту ва гузаштагони ту куртаҳояшон даридаанд ва ман ба ту як то сӯзан медиҳам. ҳангоме ки умри ту ба поён расид, ин сӯзанро гирифта рафта либосҳои аҷдодонатро бидӯз. хасис сӯзанро аз дасти пирамард мегирад ва ба хона меравад. дар хона нишаста фикр мекунад ва мегӯяд: охир чӣ тавр ман ин як сӯзанро бо худам ба он ҷо мебарам? барои чӣ вай ба ман ин сӯзанро дода чунин гуфт? ҳатто ман молҳо ва сарвате ки ҷамъ кардам, ҳангоме ки умрам ба поён расид, бо худ бурда наметавонам. вале ман ин як сӯзанро бо худ чӣ тавр мебарам? ва хасис аз ин пай бурд ки бояд хасисӣ накунад ва пулу сарвате ки дорад аз фарзандони худ ва аз наздикони худ дареғ надошта ҳамроҳи онҳо истифода барад. хасис аз он рӯз иборатан ҳар молу сарват ва дороие ки дошт ба тамоми фарзандони худ медиҳад ва аз он рӯз иборатан бо наздикон, хешовандону пайвандони худ хушмуомила мешавад ва ҳамроҳи онҳо хуб рафтор мекунаду хасисӣ намекунад ва дигар молҳои фурӯшандаҳоро низ чунин харидорӣ карда оварда мехӯрду баргардонда намедод. бинандагони азиз, аз ин гуфтаҳо бармеояд ки мо молу сарватҳои худамонро ҳангоме ки умрамон ба поён мерасад бо худ бурда наметавонем ва бояд мо ба қадри хешовандон ва наздикони худ расем ва молу сарватро аз онҳо боло надонем. ин буд бахши афсонаи рӯз. бахшҳои дигари барномаи сафои саҳар идома дорад.
دوستان عزتمند، در صبحگاهان معاینه سری ما انسان‌ها تازه است و ما می‌توانیم که زود معلومات‌های نو به نو و زیاد را از خود کرده باشیم. و دوستان عزتمند، اگر شما نیز می‌خواهید که پای رشد و رونق ذهن و ذکاوت خویش باشید، پس عین زمان ما برایتان سوژه‌ای داریم که البته بسیاری از شمایان با این سوژه شناس هستید و این سوژه نام دارد سنجش ذهنی. از توسط این نوار شما می‌توانید که راه‌ها و اصول‌ها برای رشد و رونق ذهن خویش را دریابید. خب علی زمان این صفحه آماده پخش است، با هم تماشا میکنیم. صبح خیر بینندگانی عزیز، پیشنهادی شما است بخش سنجش ذهنی. در این بخش ما به شما عملی متماتیکی طرح را پیشنهاد میکنیم. شما چست و چالاکی را از دست نداده جواب درستی آنها را یابید. آماده اید؟ میگذاریم به سوال اول. 12 طرح 3 به چند برابر است؟ به واریانت ها توجه میکنیم. جواب درست 9 است. سوال دوم. 10 طرح 3 به چند برابر است؟ به واریانت ها توجه میکنیم. جواب درست 7 است. سوال سوم. 10 طرح 5 به چند برابر است؟ به واریانت ها توجه میکنیم. جواب درست 5 هست. سوال چهارم. 8 طرح 4 به چند برابر است؟ به واریانت ها توجه میکنیم. جواب درست 4 هست. سوال پنجم. 7 طرح 3 به چند برابر است؟ به واریانت ها توجه میکنیم. جواب درست 4 هست. سوال ششم. 16 طرح 3 به چند برابر است؟ به واریانت ها توجه میکنیم. جواب درست 13 هست. سوال هفتم. 15 طرح 9 به چند برابر است؟ به واریانت ها توجه میکنیم. جواب درست 6 هست. سوال هشتم. 10 طرح 4 به چند برابر است؟ به واریانت ها توجه میکنیم. جواب درست 6 هست.
саволи нӯҳум 11 тарҳи 6 ба чанд баробар аст? Ба вариантҳо таваҷҷӯҳ мекунем. ҷавоби дуруст 5 ҳаст. мегузарем ба саволи охирон. 4 тарҳи 1 ба чанд баробар аст? Ба вариантҳо таваҷҷӯҳ мекунем. ҷавоби дуруст 3 ҳаст. умедворам бахши мо ба шумо писанд омад ва тавонистед ба саволҳо ҷавоби дурустро пайдо кунед. бо шумо хайру хуш мекунем. бахшҳои дигари барномаи сафои саҳар идома доранд. тоҷикистони азизам мисли як гулдаста аст. чун ба ҳар як гӯшааш менигарӣ, ҳар як гӯшааш зеботару дилработар аст. ин кишвари биҳиштосо барои ҳар як шахс метавонад ки илҳоми бузурге бубахшад. хуб дӯстони азиз, агар шумо низ дӯст медоред офариниши мӯъҷизотро ва шавқу завқ доред доир ба дунёи зебову рангоранги рассомӣ, айни замон бароятон бахши мӯъҷизаи рангҳоро пешниҳод хоҳем кард. хуб аллакай ин сайфа омодаи пахш аст, бо ҳам тамошо мекунем ва бозам мебинем ки болои авроқи сафед барои мо чӣ мӯъҷизоти дигар меофаранд. хуб бо ҳам тамошо мекунем.
китоб дӯсти беминнат ва муаллими хубе барои ҳар як инсон мебошад. Ҳар як шахсе ки китоб мехонад, боз ҳам илму донишаш мустаҳкам мегардад ва албатта дар кӯтоҳтарин муддат ӯ метавонад ки мавқеи хешро дар миёни мардум ва дар ҷомеа пайдо карда бошад. хуб дӯстони иззатманд, айни замон бароятон бахши навбатии барнома ки ном дорад муаррифии китобро пешниҳод мекунем ва шумо метавонед ки боз ҳам китобҳои ҷолибу навба навро аз ин саҳифаи барномаи мо дарёфта бошед. хуб ин саҳифа омодаи пахш ҳаст, бо ҳам тамошо мекунем. салом бинандагони азиз, бахши муаррифии китоб аст дар идомаи барномаи субҳгоҳии сафои саҳар. бо шумо ҳастам чун ҳар вақта Парвона Ҳабиба. китобе ки дар дасти ман мебинед, ин китоб аз устоду Бозор Собир бо номи Гули хор то симхор. китоб соли 2024 бознашр шудааст ва аз 208 саҳифа иборат аст. ҳоло бошад мехоҳам аз китоби мазкур шеъреро ки ном дорад умри айнӣ манзуратон гардонам. бо диққат бошед. умри айнӣ аз барои халқ сарфи хома шуд. халқи моро дафтари айнӣ шаҳодатнома шуд. сарзамини мо худ аз осори ӯ сар мешавад. ин замин бо ӯ ба дунёе баробар мешавад. то ба айнӣ гарчи дарёи сухан шодоб буд, то ба ӯ дар зиндагӣ пайроҳаи ноёб буд. мисли он рӯзе ки онро метавон дарё дошт, дар лаби вахшу зарафшон мардуме беоб буд. ин ҳақиқат мекунад чашми маро ҳар бор тар, кас набуд дар панҷ руд аз рӯдакӣ гумномтар. дар Бухоро бохабар буд мардум аз дунё агар, аз Алӣ буд бохабар, аз Буалӣ буд бехабар. дигар шеъри китоби мазкур ки ном дорад Тоҷикистон. Тоҷикистон, Тоҷикистон, ҳар куҷое рафтам аз оғӯши ту. доманамро ман такидам, раҳбара дар ҳар қадам. пои худро раҳбара афшонда рафтам аз заминат. сарзамини камзаминам, гарди хоке кам накардам. ҳар куҷое об дидам, қатрае хурдам агар. ман гирифтам қатрае дар чашм, то ба дарёят фишонам. оби дарёят шавад як қатра бисёр. ҳамсолони азиз, дар китоби мазкур шеъру ғазалҳои устод Бозор Собир зиёданд ва шумо метавонед китоби мазкурро аз китобхонаҳои миллӣ ё аз мағозаҳои китобфурӯшӣ дастрас карда дигар шеъру рубоию дубайтиҳои устод Бозор Собирро аз бар намоед. ёдрас мешавем ки китоберо ки барои шумо муаррифӣ кардем ном дошт аз Гули хор то симхор. ин буд бахши муаррифии китоб. бахшҳои дигари барномаи мо идома доранд. моро пайгирӣ намоед. дар субҳгоҳон доштани таби хубу болида барои ҳар як шахс ин худ аллакай дастоварди бузург аст. чун инсон агар табаш болида аст, рӯҳу ҷонаш қувваву нерӯ дорад, ӯ метавонад ки дар давоми рӯз ба комгориҳои назаррас ноил гардида бошад. хуб дӯстони азиз, айни замон фурсат фаро расидааст ки бо ҳам табамонро хубу болида гардонида бошем, албатта бо пешниҳоди як саҳнаи ҳаҷвӣ. хуб ин саҳифа омодаи пахш аст, албатта бо ҳам тамошо намуда бо ҳам механдем. марҳамат.
сафина ту чӣ хел алочи шудӣ ба ман ёрӣ де ман як бор баҳои 5 гирам. медонӣ чӣ шуд? ман як рӯзе беадабӣ кардам. бо тӯпи акаам бозӣ кардам ва акаамро ранҷондам ва акаам гирифта бо китоби таърих якта да сарам зад. хоҳ бовар кун, хоҳ не, вақте ки акаам манро зад, дар сари ман ҳама чӣ ҷобаҷо шуд. тамом ҳамаш ҳамин. бале, ҳамаш ҳамин. агар ин хел бошад ту манро ба китоби математика сахт акак зан ки дар сарам ҷобаҷо шавад. майлаш. кани ягон савол те 2543 зарби 13 чанд мешавад? 33059. офарин, офарин али. ман мехоҳам ки алочитар шавам. анку ба китоби адабиёт зан сахт акак. кани ягон савол те абдурахмони ҷомӣ кай таваллуд шудааст? 1414. ваҳ, офарин, офарин. ман дар олимпиада мехоҳам ки иштирок кунам. анку ту манро ба китоби таърих сахт акак зан. кани ягон савол те 2 зарби 2. 7. 7? 7? 2 кара 2 4 мешавад. Калакаду. ба ту чӣ шуд? намедонам. боз ягон савол те номи ту чист? номи ман чист? бале, номи ту чист? намедонам. ту ба кадом китоб манро задӣ? ваҳ, али, бахшиш. ман туро бо рӯзномаат задам. рӯзномаат пури дуку. ин табиати назаррабо, ин гулҳои рангоранг, сабзаҳои тар, дарахтони қадафрохта, ғунчаҳои лаббоно карда албатта диққати моро мерабоянд ва мо аз ҳамаи инҳо боз ҳам илҳом мегирем ва ин ҳама зебоиҳоро дида боз ҳам ба ваҷ меоем ва ин фасли баҳорро аз пештара дида боз ҳам зиёдтар дӯст медорем. вале бори ҳам бинандагони азиз, шумо фикр кардаед ки ин ҳама зебоиҳо чӣ гуна яъне рӯи кор мебароянд ва ин ҳама зебоиҳоро чӣ гуна меофаранд? албатта ин ҳама заҳмати дасти инсонӣ аст ва бисёре аз инсонҳо кӯшиш мекунанд ки ин ҳама зебоиҳоро биёфаранду албатта мо инсонҳои дигарро дар ҳайрат гузошта бошанд. хуб дӯстони азиз, агар шумо низ мехоҳед ки дар заминҳои назди ҳавлигиатон чунин гулҳои рангоранг ва растаниҳои гуногунро шинонда бошед, пас айни замон бароятон бахши парвариши растаниҳоро пешниҳод менамоем. маҳз тавассути ин навор шумо метавонед ки аз тарзи дуруст парвариш намудани растаниҳои гуногун бархурдор гардед. хуб, ин сайф омодаи пахш аст, бо ҳам мебинем.
дӯстони иззатманд, ба ин ҳама зебоиҳо назар карда, бояд мо шукрона аз ин давлати обод зебо карда бошем. Шукрона намоем, ки чунин душанбешаҳри нозанин дорем. хуб дӯстони иззатманд, дар ҳамин ҷо барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар ба итмом мерасад ва дар фарҷоми барнома бароятон тамоми хушиҳои зиндагиро орзумандем. анҷоми ин барнома албатта оғози дигар барномаҳои телевизиони дӯстдоштании баҳористон мебошад. бо умеди сарбаландиву хонаободии ҳар яки шумо инчунин поянда мондани сулҳу субот дар кишвари азизамон Тоҷикистон, бо умеди дидор то субҳи дигар. хайр.